ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мактаби блогерӣ. Марҳамат, навори нави мошинҳои фурӯширо бо диққат то охир тамошо кунед. ҳатман дар навори имрӯза лайк монед ва мошинҳои мехостагиатонро дар комментария нависед. касоне ки бори аввал аст дар канали мо қарор дорад, подписатсия кунед ва зангулаи каналро пахш кунед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экрани мо мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ватсап мо равон кунед. навори имрӯзаро сар мекунем. якум мошини фурӯшии мерседес сечка мебошад. соли барорааш 1998, объем мотори 1.8 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензина, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш бошад 58 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106 мебошад. соли барорааш 1995, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 баллони нав, акклиматор нав, задни камера, телевизор. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш бошад 12 500 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад. дар кузови хеҷипек. соли барорааш 1997, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионер кор мекунад, ягон проблема надорад. алиш мешавад ба мошинҳои Москва. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш бошад 40 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии Daewoo Nexi мебошад. соли барорааш 1996, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 16 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мерседес сечка мебошад. соли барорааш 1995, объем мотори 1.8 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 45 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии Opel Astra G мебошад. дар кузови хеҷипек. соли барорааш 1999, объем мотори 1.8 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. дига савдо намешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 37 900 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшии ВАЗ 21015 мебошад. соли барорааш 2002, объем мотори 1.5 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. мошин нахдуа 1 сола ҳуҷҷат дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 29 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад. дар кузови универсал. соли барорааш 1997, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 27 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед.
мошини фурӯшии Opel Vectra A мебошад. Соли барориаш 1994, объем мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, газ бензин кор мекунад, 5 моҳа ҳуҷҷат дорад, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 23000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшии Mercedes H-ка мебошад. соли барориаш 1999, объем мотор 1.8 литр, нави сӯзишвориш газ бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, кондитсионер кор мекунад, дата электропакет, 1 сола ҳуҷҷат, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 65000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии ВАЗ 2107 мебошад. соли барориаш 2007, объем мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархаш бошад 23000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. касоне ки бори аввал аст дар канали мо қарор дорад, подписатсия кунед ва зангулаи каналро пахш кунед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. 12 мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад. дар кузови седан, соли барориаш 1996, объем мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 та баллони нав, чашкош ва рид пусидагӣ надорад, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархаш бошад 33000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшии Mercedes H-ка мебошад. соли барориаш 1996, объем мотор 1.8 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатош то моҳи июл ҳаст, 4 та баллони нав, харидори аниқ боша бо чақчақ мекунем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Куллоб. нархаш бошад 33000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 14 мошини фурӯшии ВАЗ 2104 мебошад. соли барориаш 2004, объем мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархаш бошад 21000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 15 мошини фурӯшии Mercedes H-ка мебошад. соли барориаш 1994, объем мотор 1.8 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, айни ҳол қарор дорад дар Дангара. нархаш бошад 37000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед.